Ин тасовир хуб нигоҳ кунед, ки қалби ҳар инсоне бо имон, бо виҷдон гиря мекунад. Инҳо афроде ҳастанд, ки нон мехӯранд, аммо ноне ки аз орд омода мешавад, на хайр, балки ноне ки аз хок ва намак ва об омода шудааст мехӯранд. Ҳай инсони мутакаббир, ҳай ашхосе ки имрӯз ҳанӯз ҳам исроф мекунед дар хӯрдани ғизоятон, дар масрафи пулатон, дар масрафи либосатон, ба ин тасовир хуб нигоҳ кунед. Инҳо ҳам инсон ҳастанд. Ин як дарси ибрат аст барои ту ва барои фарзандонат. Имрӯз ашхосе ҳастанд, ки миллионҳо афғонӣ ва ё доллар сармоя доранд ва ё дар бонкҳо ва ё дар хонаҳояшон захира карданд ва тарсе аз Аллоҳ надоранд, ба фақирҳо кӯмак намекунанд, чашми гӯши худро баста карданд. Оё медонед, ки замоне мерасад, ки фарзандони шумо бо ин сармояи шумо чӣ мекунад? Оё медонед, ки бо пуле ки шумо захира кардаед, чӣ мешавад? Аз марг наметарсед? Аз Худо наметарсед? Оё маргро дар чашмони худ ва фарзандони худ наздик намебинед? То ба кай ғурур ва то ба кай такаббур? Оё пули шумо шуморо аз садбозе ки Аллоҳ ба номи Корона фиристодааст наҷот дода метавонад? Оё фикр кардаед, монанди ин кишвари фақир ки имрӯз гил мехӯрад, кишвари шумо дар ояндаи наздик низ дучори ин мусибат хоҳад шуд? Сиёсатмадороне ки имрӯз ба номи ҷиҳод ва ба номи муқовимат ва ба номи ин ва он ҳаққи миллионҳо ятим ва бевазанро хӯрданд, оё аз Худо наметарсед? Оё ин билдингҳои шумо дар қабри шумо меравад? Оё шумо тарсе ҳам аз Худо надоред? Марг наздик аст. Биёед, дасти фуқаро, ятимо, бевазанҳоро бигирем. Тибқи оморҳои расида, бештар аз 20 миллион афғон зери фақр зиндагӣ мекунад. Биёем, даст ба даст ҳам бидем ва ин фуқароро кӯмак бикунем ва назди Аллоҳ ки рафтанӣ ҳастем, ба рӯи ва бо дастони пур биравем. Биёед, ҳамватанони худро аз фақр наҷот бидеҳем. Биёед, дигар нагзорем, ки ҳамватанони мо бештар аз ин заҷр бикашанд ва дучори ҳамчу ҳолат гарданд. Биёед, даст ба даст ҳам бидеҳем. Биёед, фақрро решакан бикунем, то бошад Аллоҳ аз мо розӣ бошад, то бошад Худованд дасти моро бигирад, то бошад рӯзи дигарон дасти фарзандони моро бигирад. Биёед, аз хоб бедор шавем. Биёед, пулҳои захирае ки имрӯз ман ва ту, Аҳмад ва Маҳмуд дар бонкҳо дорем ва захира кардем барои фарзандони хеш, имрӯз барои ҳамватанони хеш тақсим бикунем, то бошад ино ҳамашон